табиати инсон заъфи зиёд дорад, аммо муҳимтарин заъфҳояш фахру такаббури нозарор пайдо мекунад. дуюм, ҳасад дар вуҷуди ӯ ҷо мегирад ва сеюм, талош барои ҳокимият мекунад бемавқеъ. се заъфи инсониро дар шоҳномаи фирдавсӣ дар мисоли корномаи шоҳону паҳлавонону далерону гурдон бармало нишон додааст. табиати одамоне ки ба бадӣ майл мекунанд, агар силоҳе, аслиҳае, василае чун ҳақиқатҳои рӯпӯшуда дошта бошанд, ҷиддитар истифода мекунанд, то ин ки бадиашон садчандон бигардад. яъне сарҳалқаи тамоми хислатҳо, хисоли манфури аҳримании инсонӣ бедонишист.